дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Ҷабборовро табрик карданду аз ҳамсоягии нек изҳор доштанд. COVID-19 ба Тоҷикистон боз 868 000 воя ваксинаҳои зидди сироятии ин беморӣ ворид шуд. сокинони Тоҷикистонро ҳафтаи гарми шигифтангез интизорат. баррасии тартиби вуруд, хуруҷ ва будубоши шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия. дар Русия ду ҳолати сироятшавӣ ба омикрон ошкор шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамтои қирғизи худ Содир Ҷабборов номаи шодбошӣ ирсол карданд. роҳбари давлат президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Ҷабборовро бо солгарди умраш шодбош гуфтанд. пешвои миллат ба Ҷабборов саломатӣ ва дар корҳои давлатияш комёбӣ таманно карданд. хабар медиҳад дафтари матбуотии президенти ҷумҳурии Қирғизистон. ба шумо саломатӣ бардавом ва дар фаъолияти давлатиятон комёбӣ ва ба мардуми дӯсти Қирғизистон некӣ ва шукуфоӣ таманно дорам, омадааст дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. президенти мамлакат дар ин нома гуфтанд: бо истифода аз ин фурсати гуворо изҳори итминон менамоям, ки муносибатҳои ҳамкории созандаи Қирғизистону Тоҷикистон минбаъд низ дар асоси принсипҳои эҳтироми мутақобила, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамсоягии нек дар тамоми соҳаҳои манфиатҳои муштарак рушду тавсеа хоҳанд ёфт. ёдовар мешавем, ки президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Ҷабборов 53 сола буда соли 1968 дар вилояти Исиқкӯл таваллуд шудааст. ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо мусоидати механизми Ковакс 546 000 воя ваксинаи Коронавак ва дар доираи барномаи тақсимоти одилонаи вояҳои ваксинаи зидди COVID-19 ҳамчун кӯмаки башардӯстона аз ҷониби кишварҳои Австрия 150 000 воя ваксинаи AstraZeneca, Маҷористон 50 000 воя ваксинаи AstraZeneca, Хорватия 122 000 воя ваксинаи Модерна ва дар маҷмӯъ 868 000 вояҳои ваксинаҳои зидди сироятии коронавируси нави COVID-19 тавассути хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ вориди Тоҷикистон гардид. иттилоъ додааст Амид Ховар аз Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. вояҳои ваксинаҳои мазкур бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи гранти Бонки Осиёи рушд ба мамлакат ворид шуд. дар Тоҷикистон тақрибан кулли рӯзҳои ҳафтаи ҷорӣ ҳавои мӯътадили офтобӣ хоҳад буд, хабар медиҳад агентии обу-ҳавошиносии мамлакат. дар шаҳри Душанбе давоми ҳафтаи равон хеле гарм шуда, рӯзона гармо тақрибан ба 14-16 дараҷа ва шабона бошад 1-3 дараҷа гарм мешавад. баъзан ҳаво кам абру бебориш, вале фаромадани туман низ дар назар аст. дар ноҳияҳои тобеи марказ шабона 1-3 дараҷа хунук ва рӯзона 8-10 дараҷа гарм мешавад. обу ҳаво дар шаҳри Хуҷанду вилояти Суғд низ мусоиду офтобӣ ва бидуни борон хоҳад буд. рӯзона 11-13 дараҷа гарм ва шабона аз 2 дараҷа гарм то 4 дараҷа хунук мешавад. дар кӯҳҳо шабона 0-5 дараҷа хунук, рӯзона 3-8 дараҷа хунук мешавад. дар баъзе ҷойҳо туман мефарояд. шамол то 9 метр дар як сония мевазад. дар Хорух ва вилояти Мухтори Кӯҳсони Бадахшон низ ҳавои кам абри бебориш пешгӯӣ мешавад. шабона 3-5 дараҷа хунук ва рӯзона 7-9 дараҷа гарм мешавад. то охири ҳафта ҳаво 1-2 дараҷа хунук мешавад. дар ноҳияи Мурғоб ва ғарби вилояти Мухтори Кӯҳсони Бадахшон шабона аз 17 то 28 дараҷа ва рӯзона 5-7 дараҷа сард мешавад. дар ҷануби кишвар дар вилояти Хатлон ҳавои офтобӣ ва гарм хоҳад буд. ҳаво рӯзона 17 дараҷа ва шабона аз 3 дараҷа гарм то 5 дараҷа хунук мешавад. дар доманакӯҳҳо 0-5 дараҷа гарм, рӯзона 9-4 дараҷа гарм мешавад.
штамми омикрони коронавирус ҳамакнун ба Русия низ роҳ ёфт. Ташхиси 2 нафаре ки тоза аз Африқои ҷанубӣ баргаштанд, гирифторӣ ба вируси омикронро ошкор кардааст, хабар медиҳад Роспотребнадзор. Ташхиси 2 нафари ба Русия омада мусбат баромад ва пажӯҳишгоҳи марказии эпидемиологии Роспотребнадзор муайян намуд, ки онҳо гирифтори нави омикрон мебошанд, омадааст дар хабар. Қаблан гуфта шуд, ки ташхиси 10 нафаре аз Африқо баргашта мусбат баромад ва онҳо гирифтори SARS-CoV-2 ҳастанд. ҳоло маълум нест, ки 8 нафари дигар гирифтори кадом навъи вирусанд. ёдовар мешавем, ки Созмони ҷаҳонии беҳдошт ин нав коронавирусро ташвишовар гуфт ва онро омикрон номида буд. ба гузориши дафтари матбуотии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон барои баррасии санадҳои дуҷони самти муҳоҷирати меҳнатӣ, машварати навбатии байни идораи миёни Тоҷикистон ва Русия дар шакли видеоконферонс баргузор гардид. Таъкид шудааст, ки дар ин ҷаласаи маҷозии Тоҷикистонро муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар Шаҳноза Нодирӣ намояндагӣ кард. Манбаъ қайд кардааст, ки мақсади ҳамоиши мазкур баррасии лоиҳаҳои санадҳои ҳамкорӣ дар робита ба муҳоҷират буда, мавқеи ҷонибҳо вобаста ба лоиҳаи созишномаҳои байни ҳукуматӣ дар бораи тартиби вуруд, хуруҷ ва будубоши шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия, оид ба пазириши муҷаддад, яъне реадмиссия ва протокол дар бораи тартиби татбиқи он, оид ба мақоми ҳуқуқии намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия ва намояндагии Вазорати корҳои дохилии Русия дар Тоҷикистон мавриди муҳокима қарор гирифтанд. дафтари матбуотии ин ниҳоди давлатӣ илова кардааст, ки ҷонибҳо барои таҳким ва комил гардидани санадҳои мазкур нишастҳои навбатиро низ ба нақша гирифтанд, ки дар ояндаи наздик баргузор мегардад. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.